салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Салом алейкум наздикон, ҳамсинфон, ҳамсабақон. Ва имрӯз ман ҷашни мавлуд дорам, имрӯз зодрӯз дорам ва баъдан аз аллоҳи якау ягона шукргузорам ки дар зиндагӣ чӣ орзуе доштам манро ба орзуҳоям расондааст. ман шабу рӯз шукргузорам, шабу рӯз дар намозҳоям дуо мекунам, дасти дуо мебардорам ва шукргузорам ки аллоҳ манро танҳо намонд. баъдан ҳаминро гуфтаниам ки ҳар як дуои нек ё баде мо мекунем, фариштаҳо онро ба аллоҳи ягона мерасонанд. дасти дуо бардоред дӯстони муҳтарам. ман дасти дуо мебардорам доимо ки дар рӯи дунё тинҷӣ бошад, амонӣ бошад, ҳеҷ як оила яъне дарду ғамро набинад, мушкили ҳамагон осон бигарданд. баъдан ҳаминро гуфтаниам ки орзуе дорам ки боз ба хонаи худованд